салому алайкум ба ҳамагӣ дӯстони азиз. дар ин видео мехоҳам як хабареро дар бораи муҳоҷират ба Туркия ба ҳамаи шумо расонам. Хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълум буд ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар Туркия метавонистанд тӯли 3 моҳ яъне 90 рӯз кору фаъолият кунанд. ба ҳамаи шумо чуна ки маълум аст аз шабакаҳои иҷтимоӣ дар фурудгоҳҳои Туркия шаҳрвандони Тоҷикистон дучори мушкилӣ гардиданд, яъне онҳоро намегузоштанд ки вориди Туркия шаванд ва баъзеашонро, қисми зиёдашонро аз ҳамон аэропорт онҳоро депорт карданд. Хуб дар нисбати ҳамин муҳоҷирати шаҳрвандони Тоҷикистон ба Туркия рӯзи 5 апрели соли 2024 раиси ҷумҳурии Туркия яъне президенти ҷумҳурии Туркия ба як қонуне дар бораи ҳамин муҳоҷират имзо гузошт ки мувофиқи ин қонун шаҳрвандони Тоҷикистон дигар наметавонанд бидуни виза вориди Туркия шаванд, яъне воридшавии шаҳрвандони Тоҷикистон ба Туркия аз ин пас тавассути виза хоҳад шуд. дӯстони азиз, сабаби аниқи ҷорӣ гардидани виза барои шаҳрвандони Тоҷикистонро то ҳол касе шарҳ намедиҳад. мувофиқи баъзе аз манбаҳои ғайрирасмӣ ин амал яъне сабаби ҷорӣ гардидани виза барои шаҳрвандони Тоҷикистон ба ҳамон ҳамлаи террористӣ дар Крокус Сити рабт дорад. гӯё ки ду гумонбари ин ҳодиса яъне ҳодисаи террористӣ пеш аз он ки ҳамлаи террористиро ба анҷом расонанд ба давлати Туркия сафар карданд ва дар он ҷо нақша кашиданд. вале дӯстони азиз, ин маълумотҳои ғайрирасмӣ аст. то ҳол касе дар бораи барои чӣ виза барои шаҳрвандони Тоҷикистон ҷорӣ карда шуд шарҳ намедиҳад. албатта дӯстони азиз, дар бораи он ки нархи виза барои Туркия чӣ қадар аст ва онро чӣ хел дастрас карда мешавад, то ҳол касе маълумот намедиҳад ва маълумот надорад. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад шахсоне ки нақша кашида буданд ки ба Туркия раванд, баъди ҷорӣ гардидани ин виза як бори дигар нақшаи худро фикр кунед. хуб дӯстони азиз, худро эҳтиёт кунед. агар ки ягон хабарҳои муҳим боз пайдо шуд, ҳатман ҳаракат мекунем ки ба шумо ҳам хабар диҳем. боқӣ дар амони худо бошед.